ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчандта мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар махалли мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама боша бадро марамаз сурат маълумотша дар ватсап имои моро кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастад мошинои сечкаҳои арзон ҳастад ки Daewoo, Nexi, Opel Caravan бо нархҳои арзон, Toyota Corolla, Toyota Camry ва мошинои советски ҳам ҳастад. ҳамаашон бо нархҳои арзон ҳастад ки ҳамаи соҳибошонда срочно сум наркурад. ба ҳамин хотир видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. хоҳиш мекунам лайкотона гузорем ва навора то охираш тамошо кунем. марамад рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастад бадрон Mercedes-Benz C-класс бадрон ки сечка элегант соли 2006 1995 ҳастад ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази Euro 4 дорад. объем мотораш 2 литра, коробкаш автомат системи мошин мегӯяд беҳтарин. мошин 4 та электропакет дорад, 4 та балонаи 70% ва 4 диска 11 моҳи дига мегӯяд қариб ҳуҷҷат дорад ки то 11 моҳ бадрон ҳуҷҷат дорад. раднои краска серебристи, салоншам тоза, мошин хелаки дасти як одамда гаштагаста бе ягон камди бе ягон расход. балон судаста ҳуҷҷат дорад, ҳамаш 100%. ин мошин дар шаҳри душанбеи пойтахт қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 46 000 сомонӣ бадрон ки боз муомила мешавад. номерошам қатиш метиҳад ки номерои фасон дорад. номерошам метиҳад хайбу қачор маслиҳат кунем. мошин люкам дорад, системаш беҳтарин. дар пойтахт рақамошон мегафона кор мекунад. дар ин рақамошонам ватсап пайваст дорад ва рақамошонам 24 соат кор мекунад. кадоме ки наличи мегирад арзонтара мешавад. марамад дигар маълумотҳои пурраша гирем. дӯстон, агар бозам такрор шавад шумо агар ҳам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад марамад сурат маълумот рой кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дуюм мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бадрон Toyota Camry ҳастад ки дубайски соли 2006 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош мегӯяд 2.5 литра, коробкаш автомат, системи мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд тоқа дуруни шарда гашта ҳастад. балонош ҳолати кода 80%, кондитсионер, электропакет, 4 диска, задни камера, монитор, яъне ки чӣ хеле ки ҳам Toyota Camry ҳама чӣ доранд, ҳама ҷош кор мекунад бе ягон камбудӣ, бе ягон расход. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 85 000 сомонӣ. бисёри баъд не камтари дига муомила мешавад. одамони харидори конкрет дада. одамоне ки бисёри баъд арзон мекунад мегӯяд намехарад, алиш каданини мегӯяд, яъне беҳуда занг назан, алиш намеш то қасуми холӣ ва бисёри баъд не камтара мегӯяд арзон мекунем. мошини дар душанбе нархша 85 та гуфтисай арзонтар мекунанд. ина рақамошон нависта гаста, кадоме шумо харидор ҳастед марамад занг занед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бадрон ВАЗ-2110 ҳастад ки мошини молодежни советски соли 2006 2005 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош простой 1.6 литра, коробкаш механикаи, системи мошин бадрон беҳтарин. раднои краска сиёҳ, 4 та балони 80%, 4 дискаҳои яъне ки фасонча молодежни ва салоншам тоза. обши мошин мегӯяд на ходвай. нашод ходовой ва ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд ягон чӣ гуфтагӣ нест. кадометон мехарен қатишон гап бизанем. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи қумсангир ва фурӯхта мешавад бо нархи 16 000 сомонӣ бадрон. чанд қа арзон мекана инаша тариқи телефон худатон маслиҳат карда мегирем. дӯстони азиз, ҳамин соҳибши мошин гуфтагӣ аста илтимос беҳуда мегӯяд нороҳат накан чизе ки соҳибшон гуфтагӣ аста. фақат одамони харидор, барои ки одамони коргар ҳастанд, фақат одамони харидор метавонанд занг зананд. ҳар ки бо чанд қа арзон кардагиша тариқи телефон худатон маслиҳат мекунед. марамад тамос гиред. чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бадрон ҳастад мошинои Toyota Corolla ҳастад ки светои сиёҳ соли 2006 2008 солае ки 34 мегӯяд тоқа бензини холӣ, объем мотораш 1.8 литра, коробкаш механика, системи мошин бадрон беҳтарин. мошин мегӯяд Toyota Corolla Европа, ягон камбудӣ надорад. ходовои кадагӣ мотор беҳтарин. мошини раднои краска, электропакет, кондитсионер, кожни салон ҳамаш 100% ҳолати корӣ дорад. дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 61 000 сомонӣ бадрон боз
бисёри бад не камтар муомила мешавад. Нархи мошин чӣ хеле гуфтам 69000 сомонӣ. ин мошин дар пойтахт Душанбеда қарор дорад. фақат одамони харидорда. ин рақамошон дар поини видео нависта гаст. кадоми шумо агар харидори аниқ бошед дигар маълумоташа занг загиред. фақат илтимос мегӯяд беҳуда нороҳат накунед. ҳамихел инашам нависиян. соҳиби мошин ҳамихел гапа нависта имина. дӯстони азиз, агар шумо дар махалли мошини фурӯшии хона, замин, квартира бошад, дар WhatsApp мо роӣ кунед сурат маълумотша мо фурӯшда мегузорем. агар ки шумо мошини хар бошед дар комментария нависед ки кадом мошин ба шумо дар кор аст. мошини гуфтагии шуморо дар видео оянда пешкаш албатта мегардонем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саёбадрон бояд тега аст ки Toyota Corolla 1 аст ки японка соли 6 2005 солае ки тоқа бензини холӣ мега соҳибшон. объем мотор мега простой эконом 1.5 литр, коробкаш автомат, системи мошин мега беҳтарин. мошин мега умуман мега такси гаштагӣ нест ва японка 4 балон мега пачка, аккумулятори нав, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ ва 10 моҳи дига мега танировка дорад. губкават кардагӣ, хоб задни камера, саунбуфер, кондиционер, электропакет, 4 диска, 4 балони пачка. мошин мега фарои нам хеле нав, не хеле пултои намедонам чи хеле рибака чи ҳам хеле ҳама чи як гала маълумот соҳибшон навистиян. опшин мошин мега ҳама чи дора, ҳама ҷош кор мекунад. гаранҷкати лобои хе мега бир проверка кунад мега мошин бе ягон расходе ва такси умуман гаштагӣ нест. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ ва нархаш гуфта 80000 сомонӣ баъдорам ки боз арзона мешавад. чӣ хеле гуфтем нархи мошин 80 тай бо савдои хубам дорад. рақамошон мегафон аст. кадоми шумо агар харидор ки бошед марҳамат тамос гиред. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саёбадрон Daewoo Nexia аст ки светои сафед соли 6 1995 аст ки бензин газ ардаш кор мекунад. моторш мега простой 1.6 литр, коробкаш механика, системи мошин мега нахаду. мошин мега 2 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад. аккумуляторш мегад пачка, мотор беҳтарин, коробка 100%, электропакет ҳамаш кагнада. ин мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ баъдорам ки бо савдои хуб арзон карда метиҳем. ягон Toyota Mark Down бошам мегад алишам мекунем мега соҳибшон хай чи хеле дар шаҳри Кӯлоб ва мошина мега 12000 гуфтам бо конкретна арзонтарам савдо ҳам мешавад. рақамошон 185 павилион аст. кадом метавонад агар харидор ки бошен аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гирем. дӯстони азиз, лайкото назанед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен, силкаша падилсаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Саёбадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи хетчбек соли 6 1995 аст ки сӯзишворш мега тоқа бензини холӣ. объем моторш простой 1.6 литр, коробкаш механика, системи мошин мега нахаду. мошин мега тоқа бензини холӣ кати гаштагӣ. мошин хадавои кадагӣ, коробкаш 100%, мотор беҳтарин, 4 дискаҳои престиж ва центразамон пусидагӣ мега надорад. чашкош варид нест, салоншам тоза ҳай, яъне ки мошинча мега беҳтарин не ки танировкаи мошин мега уже буд шудагӣ аст, танировка мекунем. 4 балон пачка, 4 диска, салоншам тоза. опшин кагнада фақат як танировка мекунем, дигар мегирем газ метиҳем. нархи мошина мега 28 та гуфтасем бо арзонтар ҳам мешавад. ин мошин мега дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад, яъне ки арзонтар ҳам мешавад 28 та гуфтесиян. рақамошон мегафон аст. ба кадоми шумо агар ҳамин мошинча ки маъқул бошад марҳамат тамос гирифта дигар маълумотша гирен. аз территорияи Душанбе ҳай мисол Қурғана, Кӯлоб як ҷое ки мошин харид бошем нависа мошини гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштор мекунем. лайкро занед ва навора падилсаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Саёбадрон бояд аст Opel Astra F аст ки дар кузофи караван универсални соли 6 1993 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш простой 1.6 литр, коробкаш механика, системи мошин мега нахаду. мошин мега системаш мега беҳтарин ки хай як ду ҷош мега кам пусидагӣ дорад. мотор мега астраҷа дӯстони азиз ва салоншам нормалия. мошин мега хай 4 балон 80%. опшин нахада мегад ай ҷош заводи мешавад меравад мияд, не ки кам яду ҷош мегад пусидагӣ дорад. дигар яхе мошин мега 100%, мотор беҳтарин, балон 80%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир ва фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонӣ баъдорам ки бо арзонтара метиҳанд, яъне ки одамоне ки наличи сумката мегира арзонтар мега метиҳем. дар ноҳияи Қумсангир 14000 сомонӣ марҳамат
занг занед. дӯстони азиз, агар шумо дар мақоли мошинои фурӯшии майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан набошад, марҳамат, сурат, маълумот, адрес ва рақамотро нависта рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзои навор ҳам хонаҳои фурӯшии мо буд. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.